ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз ма шумода либосои туркӣ нишон метавонам. Палто, курта, туника арзон шудагиян дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 9 дарвоза, якм ряд мешавад. ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 6. бинед ҳам куртои хушрӯ, кардиганои фасона арзон кардагиян. оз якта ба якта нархоша гап мезанам. шумо гӯш кунед. духтаро каседа дар кора доставкам доранд. тамошобино, ана ин намуд куртои вязани дарози хушрӯ, беҳад хушрӯанд. тоза бори турецкиян. мана ин рангшам аст. нархи ино чанданд? 300 будан 150 сомон. беҳтарин нарх духтаро 300 сомон будан 150 сомон ози. Анам хе куртои дарози турецки. рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. касе доставка мехоҳад ё ин ки нуқтаи савдора намеёбен, нависен, хучонда мефаҳмонанд. бонувони зебо, оё медонед ки ширкати Атоми як мицеллярная вода дора, як оваки намхе кабутак дора ки шумо вақте вая истифода мебаред, пусти рӯтон сафед мешавад. дигар шумо загаргирӣ салон намеравед, доғи рӯтон да ҷудогона крем намехаред, анамхе сафедтон мекуна. марҳамат, каседа дар кор боша, доставка ҳастай. анами хоҳараки ма кор мекуна дар ширкати Атоми, и корейская компания, шумо да доставка мекунанд. марҳамат, чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия. инчунин дар ин ширкат намхе зубной паста ҳастай ки дандона сафед мекуна. дар 12 рӯз гӯё ки шумо рафтед стоматологда, дандонотона сафед карден. инчунин барои кӯдакҳо фоида дора. дандоное ки сиёҳ шудагиай ҳавая нест мекуна, сафед мешавад дандонашон. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, кор кунед. коргарам қабул мекунанд, маоши хуб мегирад. иҷа харид намекунед. шумо фақат командатона ба қувват мекунед. дар 6 моҳ баъд як маротиба метавонед харидорӣ кунед. маҳсулоташон ҳамаш зурай. ма дар дигар видеом бо маълумот метиҳам. бовар кунед, бисёр касалиҳо да, бисёр проблемаҳои мода, проблемае ки барои мисол саломатии мо дахл дора, ҳаминода ё крему, маҳлулу дору ҳама чӣ доранд. ина хоҳари мара бинед чихе оюлик мегирад. ҳар 2 ҳафтада оюлик мегиранд ино. марҳамат, хоҳишмандон нависен, бо пурра мефаҳмам. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. марҳамат, иша бинед. ишам ҳамин нарх. ира бинед, чихе хушрӯ. анаминора ҳамаша 150 сомонӣ пешниҳод кардагиян. акция рафтестай духтаро, дер накунен. ина инош бо остинакошон кожаная. мана диден чихе хушрӯ куртачо 150 сомон. тамошобино, моделошам аҷоиба, дарозан. мана духтарако дар ҳақиқат ҳам хушрӯ, ҳам материал, ҳам фасонош хушрӯвай. аҷоибот 150 сомон духтаро. мана дарозай. манам хе кардиганои вязанаи ғафзи хушрӯ ҳастай духтаро. марҳамат, метавонен биёен. беҳад рангои фасон дора. нархшон чандай? 350 сомон будан 250 кардем. ира бинен чихе иқдоми нағз 250 сомон. анам хе турецки кардиганои фасон чанд тарангай. марҳамат, иша бинен бо вязкошон хе ғафзи хушрӯвай. мана 250 ҳамаша. ҳамин кадомиша ки мебинен 250 сомонӣ шидагиай. бори дигар такрор мекунем. бозори Корвона иҷа, тарафи Тилобозор, 9 дарвоза, якм ряд мешавад. ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 6. мана иша бинен хушрӯ. рангошон беҳад бисёра иҷада. фасонашон ҳар хеле ба дасташода фасона пешона. диден аҷоибо, дарози хушрӯ. ана инош хушрӯа бо 250 сомонӣ. пиджачный стиль. мана духтаро
кардиганашон беҳад зиёдаи духтаро. Ина вақт дошта бошед нахстар мешава аз пеш омада хутон бинен. Ина ира двойка кардаган диден вязни киртакати. Бинен чӣ хушрӯ омадагияй. Нархш чандай? Ино 400 сомон мешаванд. Кардиган агар гирен кати кирташ диден? Мана 400 сомон меша комплектш духтаро. 200 сомони. Мана курткои оригинал духтаро касе ки пурсида буд марҳамат тоза турецкиай дариҷа ҳастай. Ина каседа дар корай биёен чанд рангай бо ай ҳар якташ чанд рангай. Чанд сма ино? 1100 сомон ай духтаро 1000 сомон да метиян тоза бори турецки. Ана ина мудша бошад 900 сомон. Духтарои мо бисёр бори тоза мекован, бори туркӣ мекован. Марҳамат ана миз нуқтаи савдода ҳаст. Размерои калон майда ҳама намудуш ҳаст. Ба ҳазур биёен ай пеш бо бинен хитон духтаро. Фасоноша аҳамият тед ҳар хелаяй. Мана ҳамаш як фирма яка чесно фирма Невколор. Невколор ай диден. Остинакошона бинен. И остинакошон бо дигар хелай диден. Начос дорак. Ин намудуш чандай? Ин намудуш бошад 900 сомон и фасонош. Ина хулас беҳтарин нархай барои борои туркӣ. Мана ёра бинен чихе бисёрай. Инчунин духтарако безрукавкош ҳастай. Аз ма безрукавкошонам нишон метиҳам. Ина аз 900 то 1000 сомон ай иҷа курткошон курткои оригинал. Хушмандо касе ки мисол курткои туркӣ мехоҳа биёен ҳаста иҷада ҳам ғавсакан ҳам качествашон хушрӯвай. Баъд безрукавкошона фирмаи Невколор. Невколор вай безрукавко ино размери маламерка ҳам. Мана ина инамуд Калоншам ҳаста. ё Невколор. Размерои калонам доранд. Ино IS сар мешаванд то 2XL. 2XL-ш то размери 56 пуша тоғри мегирад. Нархш чандай? 700. Анау тагангиёш чандай? Ана якум мондагиётон чанд буд? Якум мондагиё ё 800 сомон. Якумш 800 сомон, ина ино 750 сомон, а? 750 700. Ина инорам 800 сомон. Ира бинед духтаро, инош 800 сомон. Чихе хушрӯ. Ина ёшам 800 сомон. Ана ин моделам 800 сомон. Тоза туркӣ фирмаи Невколор касое ки пӯшидагиян медонанд ки чихе зурай и фирма. Качествашда гап нестай. Ина бинед. Аҷоиб буд хушрӯ. И рангшам хушрӯ а духтаро? И 850 я? 800 сомон инаш. Марҳамат. Баъд материалшон хушрӯ духтаро худашами вақте ки мебини аллакай фарқ мекуна. Мана духтаро материалошда гап нест. Чанд та рангай. Чанд та фасонай. тамошобинони азиз иҷада бо распродажа доранд як чантаи мондагӣ ки ҳаста инам хе плашои кожаный мана нархошон чанданд анаву сафед 400 сабз 500 ино 400 сомон ино 650 сомоно шунай духтаро ҳозир 400 сомони шидагай мана ира бинен чихе хушрӯанд хулас баъд бо палтои арзон доранд 300 сомон шидага и палтора хушругиша бинен аҷоиб 650 сомона палто ҳозир 300 сомон шидагиай духтаро ина биёен ай пеш бинед бо нахстар мешава ана баъд ё чанд тедира бинен чихе хушрӯ 300 сомон иҷада бо дигар намудошам ҳаст ё хушрӯана 300 сомон духтаро балшмеркам доранд маламеркам доранд ёшам 300 сомона мана духтаро палтои арзони туркӣ агар хоҳен биёен анамин распродажаҳо бинен и плашовка куртка хушрӯ 300 сомон
ана ин тарафда боша новинкаҳо. Ай чанд сум то чанд сум ай? ай скидкомон 300 сомона ҳаста. Ай ки борое ки новинка омадаги ай 650 сомон то 900 сомон. Духтаро палтои турецки тоза ай 650 сомон то 900-950 сомона меёбен. Бо ай пеш биёен бо мебинен ҳам интихобшон бисёр айҷада. Мана балшмеркам доран, маламерка доран, ҳар хела. Мана тоза бораи туркӣ. Ино кашмир, Мана кашмир. Хушро. Ино дарозтаршам ҳаст. Дароз калташ ҳастай кашмиро. Ана туникомонони скидкай беҳтарин. Эна духтаро туникои туркӣ касе приста буд акция рафтестай дар анами туникоҳо. Мана хоҳишмандо балшмеркам доран, а? Малам ино оверсайзанда стандартни размеран. Нархшон чандай? Ино 350 будан 250 кардан. Духтаро нигоҳ кунен 250 сомон. Тоза туркӣ. Мана туничкои фасон. 4 пуш то размери 54 тугри мегиран. Ай 44 то 54 ҳаст. Ба ҳазур омада бинен. Рангакоша бинен чӣ хел рангои хушро. Иш калтатара я? Мана ҳама намуд ранго ҳастай. А и тараф чандиян инисно? Инорам 250 бо арзон мекунам. Инорам 250 бо арзон мекунем. Духтаро бинен чӣ хел хушрӯ 250 сомонян бо арзон мешан. Инош спорт стил. Тунҷикои спорт стил. Ана баъд ира бинен чӣ хел хушрӯ и двойкоҳо аҷоибот. Бовар кунед качествашда гап нест. Ино вариантҳои турецкӣ. Мана хучон пуштаган бинен аҷоиботай материалош. И чандай? 600 сомон туркиш духтаро. Ҳичи намеша материалошон двухниткаяй. Ана и моделшам фасона. Иш бо капюшон дорай. Капюшон хатиям. Мана Гарантия дора капюшон. гарантия дора ки ҳичи намеша. Платёжам пешниҳод кунем. Платёж чандиян? Платёж 550, 500, 450. Ина духтаро диде? Гарантия доран качество. 550 400 хулос нархошон ҳар хелай. Бо нақстарш хубтарш яки бо биён хитонай пеш бинен. Духтаракое ки турецки меписдан. Ина двойкои туркӣ ҳаст. Ино чанди? Двоечкомон ай 200 сомон сар мешавад то 450 сомона. Ина духтаро аз 200 сомон то 450 сомона ана мехе турецки двойка харидорӣ карда метавонен. Брюк хати туникашам васеъ шуй борина. А ино юбочниян. Юбочния виас. Ира бинен ха хушрӯ. Инорам на. Фасон ина юбочниё навомадиян. Хулас аз 200 сомон то 450 сомона ҳамхе двойкоҳо метавонен харидорӣ карда. Мана интихоби двойкоҳошон бисёрай. Ҳам калта, ҳам дароз, ҳама намудша дорана? Ҳастанд. Бо пеш биям бо арзоншон мекунем. Духтаро бо арзон меша. Чӣ нархе ки имрӯз дар навор гуфтем? Бо ай пеш биён бо арзон меша ин нархҳо. Духтаро як маротиба борора хеле умумӣ кардама шумода нишон тиём. Ҳамаш турецкан иҷада. На чизе ки мегирен духтарако ҳамаш бори туркӣ. Марҳамат чизе ки маъқултон мешава скриншот кунед. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. Партоеншона мисол нархша мепурсен, суроғаша мепурсен. Нависен шабо мефаҳмонатона. Хулас биненда чӣ хел чизакои хушрӯ доран. Иҷадани куртакошон нама нишон додум распродажа рафтистай. Нархи арзон шидагиай. Мана бо шумода сурат мепартоям. Ира бинен охи ҳам қаборошон нағзай. Качествоошон да гап нест. Чизе ки мефуршан качествоошон да гап нест. Моли туркӣ тоза. Бори дигар такрор мекунем. Набори имрӯза аз бозори Корвон буд, тарафи Тилобозор, 9-ум дарвоза, 6-ум магазин. Мана 6-ум магазин. Анамино ҳамаш борои туркӣ духтаро. Марҳамат. Қисми поёна бинен. Ҳамаи чӣ доран. Ана ино бо новинка омадагиай пончо. Борои новинкаям бисёр доран. Мана касе ки бо ай пеш меяд бо арзонтар мешава. Ин нархҳое ки мо гуфтем боз ҳам арзонтар мешава духтаро. Мана 6-ум магазин. боқӣ саломат бошед. Хайр то наворҳои оянда.